дар соли 2024 пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри дилорӯи Душанбе боз аз як мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо миёни варзишгарони то 21-соларо мизбонӣ хоҳад кард. ба ҳамин муносибат санаи 3 март дар шаҳри Тошканд маросими ба тасвиррасонии қарордод миёни Федератсияи ҷудои кишвар ва Федератсияи байналмилалии ҷудо баргузор шуд. қайд кардан зарур аст ки имсол бо ташаббуси раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ Гран-при Душанбе ба Гранд-слам табдил дода шуд. ҳамакнун ба истиснои Гранд-слами Душанбе аз 2 то 6 октябри соли ҷорӣ дар пойтахти азизи мо қаҳрамонии ҷаҳон миёни наврасону ҷавонони то 21 сола доир мешавад. Федератсияи байналмилалии ҷудо дар сомонаи расмии худ аз дастовардҳо ва таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбарияти олии кишвар нисбат ба рушди варзиш дар Тоҷикистон изҳори назар намуда таъкид доштааст ки ҷудо дар Тоҷикистон дар ҳама син сар карда аз наврасон, ҷавонон ва калонсолон рӯ ба рушд дорад. ҳамзамон дар сомонаи расмии ташкилоти пурнуфузи варзишӣ дар сатҳи баланд ташкил ва роҳандозӣ шудани аввалин Гран-при Душанбе дар соли 2023 дарҷ гардидааст ва чунин талошҳо аз ҷониби Тоҷикистон моро водор намуд ки барои бастани боз як шартномаи дигари ҳамкорӣ сари мақсад биёем. Дар навбати худ президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон муҳтарам Исмоили Маҳмадзоир дар суханронии худ таъкид доштанд ки Федератсияи ҷудои Тоҷикистон барои истиқболи меҳмонон ва ҷудочиён аз саросари ҷаҳон омода аст ва оилаи ҷудоро бо як самимияти хоса пазироӣ хоҳад кард. Исмоили Маҳмадзоир зимни суханронии худ барои таваҷҷӯҳ ва дастгирию ҳамкориҳои судманд ба масъулин ва роҳбарияти Федератсияи ҷудои ҷаҳонӣ изҳори миннатдорӣ намуда иброз доштанд ки мо ин фурсатро қадр мекунем ва умедворем ки ҳамаи шуморо дар душанбаи офтобӣ хоҳем дид.